ассалому алайкум бардуи азиз, ҳама каса созаи хубен, саломатиётон хубай, вақтотон хушай. Мардуми Россия даи барфаку чӣ ҳол доред? имрӯз бардуи азиз 11 январи соли 2024 1000 рубли урусӣ баробар ба 123 сомонӣ. дар имрӯза видео бо диққат мара гӯш кунед ки ма да чӣ рӯй кардагам ва чира гап мезанем. мошини Toyota Camry 5 астай, газел астай дар либосҳои портер, мерседес Е-класс астай, хонаҳои заминӣ астай дар ноҳияи рӯдакӣ, ноҳияи вахш, ноҳияи фархор, ноҳияи ҷайҳун яъне ки қимсангири пешина ва як хонаи заминӣ дига астай дар шаҳри ваҳдат. квартирои арзон астай дар ноҳияи ҳамадонӣ, шаҳри хуҷанд ва дигар ҷоҳо. қизиқи видео ҳамияе ки ҳавлии фурӯшияи 75 000 сомониш мега. якомната квартира астай 130 000 сомон. бардури ғарибон шумо метавонед ки ҳавлии фурӯшира 608 000 рубл да бихарен ва якомната квартира астай 1 54 000 рубл. ин видеоро тамошо кунем бардури азиз, боварӣ дорам ки ягон хона ё квартира мехаренда лайк айдод наброр, анака мерим суста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Бобиҷон, мошиноро дидед? дидум. Ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия. Дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр даромада, дигар ҷоҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва умуман ноҳия, умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. Не! гарантия. бале, нумера ҳакои бобош шумо фаҳмидед? ин рақамҳои телефон дар ҳамин зери видео навиштагӣ бидаҳед. шумо занг бизанед, дар хонатон чои талх хӯрда истироҳат кунед, бор худаш меомадай. бардури азиз, бачаи ачкидор навора сар мекуна ки як чойник лимончоя дар пеш тавон бигирена. видеои имрӯзаро то охиша тамошо кунед. пула дар Россия ҷамъ кардаси ки опели ҳамсояро бихарӣ, не черина раки хеле нака. сума бастар ҷамъ ки як мошини ҳалол бигӣ. ана ҳамин мошина бигӣ. мошини фурӯшии Toyota Camry 5, соли баромадаш 2017, сӯзишвориш бензин, мотораш 2.5, коробкаш автомат, ҳуҷҷатош яксола, баллонош нав, мошин вагония. бардури азиз, ин ҳамин як мошид ки ҳайш кардесан. адрес ноҳияи Хуросон да будай, нархаш 170 000 сомонӣ. бовар ки беҳтарин нархай. ана Camry 5 солаш 2017 170 000 сомон. касе харидор бошед, масъалаи сумаш қатъи бо арзон мешава. номрои телефонаш да занг бизанед. дӯстони азиз, мегзарем ба дим эълони имрӯза. бо диққат гӯш кунед, як хонаи дига аз ноҳияи рӯдакӣ гап мезанам. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ, повороти Ленинград, кӯчаи Истиқлоли 4 то бозори Саховата ба мошин 20 минута раҳ бидай. ай 46 мешинӣ мерай бардури азиз, ами 46 мешинӣ, мисол ба мошин хона мерай. 3 сотиқ заминаи 4 дар хона ба калидораш кардагӣ, кухни баня, ҳоҷатхона дар даруншай. ремонтш бардури азиз, ака ремонтча напарс. ремонташ евроремонти замонавӣ кардагӣ бардури азиз, мумкин бигирӣ то чанд сола ремонт накунӣ. таги хона подвал дора, мақсад барои ягон чӣ мондан. овсвеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош садфоиз, гирди хона 4 кунҷа маҳкам кардагӣ, дарвоза часпондагиай. берни бардури азиз, ам берни хонада фундаментҳои кухни баня, ҳоҷатхонаш рехтагиай. мақсад ана кухни баня, ҳоҷатхона дар дурун тайёр дора, бо бернда фундаментош рехтагиай. нарша бардури азиз 410 000 сомон мега, арзон мешава. агар якомната квартира аз шаҳри Душанбе боша, болои сума митен мешидай. номрои телефонаш ҳаст бардури азиз, занг бизанед, қатъи яка маслиҳат кунед. киноҳои туркӣ камкам реклама дорад. мо ҳам бардури азиз реклама мекунем. ана як пиёла лимончояш мо задам бигирем.
дӯстони азиз, компанияке ба ха компанияке рӯзи хилаш мо тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳаҷ мораи Москва ва Московскии областҳои пеши хонатон ҷои кортон ки ҷойда ҳами бародарода удобния мерава ҳамҷа шуморо мегирам ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соғ саломат бурда меоран. Мошиношон бародари азиз мошинои беҳтарина иако мақсад чанд қашид мисол чанд сол шуд ки дар ҳами кору бор будиян. Нарша гуфта ки 8000 рубл. Занг бизанед маслиҳат кунед 8000 рубл. дӯстони азиз, мегзарем ва сеҳ мелони имрӯза бо диққат гӯш кунед. як мошини дигара гап мезанам. газеле бардуи азиз, газел дар либосҳои портер соли баромадаш 2006 сӯзишвориш ки аз бензин кор мекуна. Моторош 406 инжектор. рулаш бардуи азиз гидравлик дора, ҳуҷҷат доштаи ана дута стеклоподъёмник доштаи аккумулятораш навай, ресорош мега дабавит кардаги ба қувватай. бардуи азиз мошин пусидагӣ шикастагӣ рехтагӣ нест, мақсад салон тоза. хулоса бардуи азиз мошин дар ҳолати хуб будай, мешинӣ фақат ҳай мекунӣ. адрес ноҳияи ҷайҳун да буда, яъне ки пешина номаш Қумсангир, срочни фурӯшӣ нархеш 58000 сомон. бо муомилаи хуб мешава. савдо дар назди мошин гуфтагиай. занг бизанед маслиҳат кунед. дар видеои пешна як бародар навист ки хонаи арзон аз ноҳияи ҷайҳун бумон. ина бардуи азиз як хона модароӣ кардан гӯш кунед. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи ҷайҳун, пешина номаш Қумсангир, ҷамоати Истиқлол, деҳаи Махтумқулӣ. 24 сотиқ заминаи 4 дар хона дора бардуи азиз, баня дар даруншай, кладовкарам дора. ремонти хонаҳо миёнае мега овсвич мега ҳастай, ҳуҷҷатош қарор доштай. гирди хона як тарафш маҳкам кардагӣ, ошхона, аловхона, ҳоҷатхона дора. мактаб, магазин наздикай. нарша бардуи азизам 135000 сомонӣ мега. 135000 сомон бардуи азиз, хонаи фасони хушрӯ дар ноҳияи ҷайҳун, яъне ки пешина номаш Қумсангир. ҳарди рақамош бардуи азиз ватсап дора, занг бизанед, қад соҳиби хона маслиҳат кунед. хонаи зур айне ки бадруи азиз, подписчикои ноҳияи вахш ҳастай ку комментиара да бинависен. дӯстони азиз, ин хонае десен қарор дорад дар ноҳияи вахш, тарафи савхози вахш, қишлоқи ҷангалак. 5 сотиқ заминаи 3 дар хонаи фасони хушрӯ кардагӣ, баня дар даруншай. ремонти хона коробкаи бадруи азиз, агар пулои русиро ай Россия оварда бошӣ, сумора тоҷикӣ мекунӣ ва 1 евро ремонтш мекунӣ, медрои зиндагӣ мекунӣ. хонаи зурай бадруи азиз. масъалаи овсвеч мега ҳастаю мегзарониш тамом. ҳуҷҷатош 100% будай, қарибишда мактаб, магазин, масҷид наздикай. нарша бадруи азиз 130000 сомон мега. касе харидор бошем бо савдо мешава, зангш бизанем. дӯстони азизам, як хонаи дига аз шаҳри Ваҳдат гап мезанам, бо диққат гӯш кунед. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Суфиён. 4 сотиқ заминаи 3 дар хона ба як подвалаш кардагӣ, як хонаш ремонти замонавӣ дора бадруи азиз. 4 сотиқ 3 дар хона дошта, як хонаш ремонти фасон дора. овсвеч мега ҳастай, ҳуҷҷатоша хичон мекунанд метан, баня ҳоҷатхона доштай, бочкаи ов, ана термозаш меиста. парникҳои лимон дора бардуи азиз, хеле ки дар сурат мебинен ҳозӣ, ва дарахтҳои мевадиҳандаам дора, парникҳои лимонтам доштай. нарша бардуи азиз $27000 гуфтагӯ. $27000 ба сомонӣ ҳисоб китобаш кардем, 295000 сомон мешидай. маълумоти бештара ба телефон мегирем. ана ки бардуи азиз, мегзарем ба 7 миллиони имрӯза. лайкҳоро аёто набароварда бошед неки. бардуи азиз, ҳавлии фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Фархор, айсуд боло, пеши заправкаи Кабуд. 8 сотиқ заминай, гирди ҳавлӣ маҳкам кардагӣ, дарвоза дора. овша бардуи азиз гузарондагияна светаш дар ҳамин пешай. овша бардуи азиз гузарондагӣ бидияна, чӣ хеле ки дар сурат мебинед, светаш мега дар пешай. ҳуҷҷатош қарор доштай, мактаб, медпункт, стадион наздикай. нарша бардуи азизам 75000 сомонӣ мега. касе харидор бошем бо муомила доштай. номерои Тоҷикистон шамастай, номерои Россияшда ватсап дора, занг бизанен, ҳавлии фурӯширо аз ноҳияи Фархор бихарен.
дӯстони азиз, мегзарем ба 8 эълони имрӯза. Як мошина гап мезанам, ҳам фурӯшӣ, ҳам алишӣ. Мерседес Е класс Авангар, соли баромадаш 2000, сӯзишвориш бензин, мотораш 2.4 6 силиндра, коробкаш автомат D+, ҳуҷҷатош то моҳи март абдай. Мошин дар беҳтарин ҳолате бардруи азиз, фақат мешинӣ ҳай мекунӣ. Адрес бардро шаҳри Душанбеда қарор доштай, нархиш 85000 сомонӣ. касе харидор бошем бо арзон мешава. Ягон квартира дар шаҳри Ваҳдат боша, болои суммете мега. бардруи азиз, маълумотша дар бар экран нависагим, номерои телефонаш WhatsApp ҳам дора, занг бизанен 85000 сомон ё бихарен, ё ягон квартира дар шаҳри Ваҳдат боша, болои сум медодай. бардуре ки дар комментария гуфта будем ки квартираи арзонаи шаҳри Хуҷанд бимон, ина марҳамат гӯш кунен. беҳад нархи зурайда. квартира бардури азиз дар шаҳри Хуҷандай, дар тарафи 8 микрорайон. Як хонага квартира дар 6 этаж қарор дорад, 42 квадратай. Дом новостройка, квартира без ремонт, коробка. соҳиби квартира маълумот додагае ки мақсад квартира мега уқа қимат нест. ҳамаш 100%, мақсад без ремонт, коробка, як хонага дар 6 этаж қарор дошта, 42 квадрат. бардури азиз, қарибиш да мактаб наздик будай. нархиш 130000 сомонӣ. ремонтш бардури азиз коробкаи. Як сурат доштай, хай мисол бо касе харидор бошен, берен ай пеш, мебинен, маслиҳат мекунен. бардури азиз, як хонаи дига аз ноҳияи Ҳамадонӣ гап мезанам, бо диққат гӯш кунен, маълумоти пираша мегум. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ҳамадонӣ, духонага квартира дар 2 этаж қарор дорад, 48 квадратай. домои пешина квартира ремонт доштай. соҳиби квартира маълумот додага ки хона дар ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ, яъне ки Московский, кӯчаи Исмоили Сомонӣ, дуҳуҷрага ба калдорош, плюс мега кухни ва балкон доштай. бардури азиз, ов, ҳамом ҳастай. ду хона, мисол ана чӣ гуфтам, ду хона ва диемошиёна, мебели кондитсионераш падарка. нархиш 106000 сомон. числаи видеора нигоҳ ку, барвақттар боша, занг биза, ҳозир бихариш. бардури азиз, хонаҳои фурӯшӣ тамом шид. яда комментария фасона мехонем. ака дар видеои дигари гуфта будам ки ягон комментария фасон бинависен, ман рекламатон мекунам. и бародар нависад ки ваче ачкидор, гапа надорам, адресота бите мега, ай Москва билет мегирам, миём лайка дар пеши чашмот мезанам. мехонем комментария дигариш я нависад ки савдотиҷен аз киёта намети я сурат бигирем по-братски, ай хадам бу мекуна, да ферма кор мекунам. дим комментария нависад ки я чӣ гап метида, шумо чӣ мехӯрен, иқад доноҳен, ҳа? ку комментария дам нависен ки ман чӣ мехӯрам, иқад доноём. хуб, бологи комментария дар ҷои гӯшбирёна задаи ман нависад ки лайка ба зубачиска задем. бисёрак мегӯм ки як чойник лимончоя дар пештон бигирен, мисол навора сар мекунем. яка нависад ки е сағира, лимон қиматай. хайнам хеле бачаҳои ча, ибад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза. комментария фасон агар дар ҳамин видео бинависен, ман дар видеои дигарӣ рекламатон мекунам. ягон комментария мисол фасон бинависен, комментария ки мисол ҳамин бихонива бихандида, барои бардури азиз, карот ки боша, бина ки ҳамин маъне дошта боша, ягон комментария фасон бинависен, ман дар видеои дигарӣ рекламатон мекунам. дӯстони азиз, агар шумо замин, хона, квартира, мошин, чизе ки барои фурӯш боша, мақсад чизе ки барои фурӯш дошта бошен, инами рақамҳои дестем бардури азиз дар WhatsApp шурӯъ кунед. инами рақамҳои 917 дар WhatsApp шурӯъ кунед. мо барои харидоро рекламаи аҷоиботиш мекунем. бешухӣ просмотрои савдотиҷи миллионай, иншоалло ки ягон результат метада. дӯстони азиз, лайк, комментариятона аёддам рорен. хаяка. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.